Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду тобови ҷангори вазни сабук Арманд Сарукян ва Бенил Дарюш вохӯрданд. Ва аллакай дар оғози якум раунд Арманд Сарукян Бенил Дарюшро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва баъди ғалаба ба чемпиони вазни худ Ислам Махачев визов дод. Дар ин навор мо суханҳои Армандро аз дохили октагон баъди муҳориба тарҷума карда пешкаши шумо мекунем ва ҳамчунин дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро тамошо карда метавонен. Барои ҳамин дӯстон наворро то охир тамошо кунен. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ман бо Арманд Сарукян. Арманд, ту имконият пайдо кардӣ ки бо рақиб аз топ 5 ҷангӣ ва ӯро олиҷаноб иҷро кардӣ. оё ту имрӯз чунин натиҷа интизор будӣ? бале, ман ғалаба бо тариқи нокаут интизор будум. ман ба шумо гуфтам ки бо қарори доваро ғолиб шудан намехоҳам. ман мехостам ки баромади хуб нишон диҳам, рақибро ба нокаут равон карда ба хона баргардум ва баъд барои унвон муҳориба гузаронум. ман ба Бенил ташаккури зиёд гуфтан мехоҳам. ӯ дар вазни мо барои ман аз ҳама ҷангвари боэҳтиром аст. ӯ яке аз инсонҳои хуб аст ва ман қадр мекунам ки ӯ бо ман ҷангид, чунки аз топ 5 ягон кас ҷангидан намехост. танҳо як кас омода буд ки бо ман ҷангад ва ин шахс Бенил Дарюш буд. ҳозир бо шарофати ӯ ман ба топ 5 мебарам ва шояд ки дар ҷои сеюм ё дар ҷои дуюм ҷой гирам ва умедвор мешавам ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд мешавад. агар ки не, пас фарқ надорад, ман боз ягон каси дигарро мезанам. ман чемпион мешам, ба ман бовар кунед. Арманд, оё то ҳайрон шудӣ ки муҳорибаи шумо пурра дар стойка гузашт, чунки шумо ҳардуятон греплерҳои беҳтаринед. барои ман фарқ надорад, ман ҳам дар замин ва ҳам дар стойка кор карда метавонам. барои ҳамин ман ҳайрон нашудам. ман медонистам ки мо дар стойка низ меҷангем ва ман медонистам ки ӯро ба нокаут равон карда метавонам. рӯзи дароз дар фикри ӯро ба нокаут равон кардан будам ва акнун ман дар ин ҷоям. ту ба чемпиони вазни сабук чӣ гуфтан мехоҳӣ? чемпионе ки ҳамаи рақибони худро шикаст дода истодааст ва шумо бо ӯ аллакай ҷангида буден. ту аз ҳамон ҷанг чӣ омӯхтӣ? ва ту ба чемпион Ислам Махачев чӣ гуфтан мехоҳӣ? медонӣ, Ислам ҷангвари сатҳи дигар аст, аммо мо 4 сол пеш ҷангида будем. ҳамон вақт ман 22 сола будам, ҳозир ман 27 солаям. аз ҳамон ҷанг ман сахт инкишоф ёфтам ва муҳорибаи навбатии мо дигар гуна мегузарад. ман ӯро ба нокаут равон мекунам. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин ғалабаи Арманд Сарукян олиҷаноб буд ва фикр мекунам ки барои бо чемпион Ислам Махачев ҷангидан ба Арманд боз як ғалабаи дигар дар кор мешавад. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳатман дар ютуб канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.